ассалому алайкум. Хуш омадед ба дарси дуюми мо таҳриргарҳо ва мурургарҳо, яъне барномаҳои коднависӣ ва браузерҳо. Барои оғози кор бо HTML ба мо лозим аст ки аз дилхоҳ таҳриргарҳои матнӣ, яъне барномаҳои коднависӣ истифода бибарем. Барномаҳои коднависӣ бисёранд, аммо ҳамаи онҳо ба мо лозим нест. ҳозир якчандтаашро номашро мегӯям. Notepad++, Aptana, Sublime, Adobe Dreamweaver, Komodo Edit. ин барномаҳои номгирифтаи мо метавонед шумо аз самонаҳои худашон ба худ бигиред ва истифода баред. Чӣ хеле ки Notepad гуфтам, Notepad++. дар самонаи ҷустуҷӯии Google поиск метем ва мебинем ки дар ин ҷо ба мо пайдо кард. болеаш пахш мекунем. дар ин ҷо ҳама версияҳо аст. версияҳое ки моҳи август, ноябр, декабр, январе ки баромадааст, 2017, 2018. ва агар шумо аз ин истифода бурдан хоҳед, тугмаи даунлоадро пахш мекунед. болеаш ки пахш кардед, дар ин ҷо мебарояд. метавонед барои системаи оператсионии 32 бита ё 64 бита, системаи оператсионии шумо агар тип система агар 64 бошад, метавонед аз 64 бита истифода баред. агар 32 бошад, метавонед аз 32 бита. системаи оператсионии ман 64 бита аст. болои ин пахш мекунам. дар ин ҷо мепурсад ки мехоҳӣ сахранӣ кунӣ ё не. ман мехоҳам. бале, албатта тугмаи сахраниро пахш мекунам ва ба ман скачат мешавад. баъд аз скачат барномаро установка мекунам, насб мекунам ва кори худро оғоз мекунам. на танҳо аз ин барномаҳои номгирифтаи мо ва блокнот ё wordpad ки дар системаи оператсионӣ дар гӯшаи барномаҳои стандартӣ ҷойгиранд, метавонем аз онҳоро истифода бибарем. пускро пахш мекунем. все программа, папкаи стандартниро интихоб мекунем. болояш як бор пахш кардем. дар ин ҷо wordpad, аз ин ҳам метавонем истифода бибарем ва боз аз блокнот. аз ин ҳарду ҳам метавонем мо истифода бибарем бе ягон мушкилӣ. айнҳо бисёр содаанд. чӣ тавре ки ман гуфтам, ман аз таҳриргари Notepad++ истифода мебарам. ва вақте ки мо файл месозем дар ин барномаи Notepad+, дохили он якчанд тегҳо менависем ва мехоҳем ки кори худро бисанҷем ва аз назар гузаронем ки мо чӣ кор кардем. мо бояд аз мурургарҳо, яъне браузерҳо бисёранд, ба мисли Internet Explorer, Google Chrome, Mozilla Firefox, Yandex, Opera. кадоме аз ин браузерҳо ба шумо писанд аст, метавонед истифода бибаред ва кори худро бисанҷед. кори худро яъне тафтиш кунед. чӣ хеле ки шумо дидед, ман ҳозир барои гирифтани Notepad++ аз Google Chrome истифода бурдам ва боз ҳам мехоҳам аз ҳамин истифода бибарам, чунки ин ба ман хело писанд аст. мурургари хубай. ман аз ҳамин истифода мебарам. ин буд дарси дуюми мо. дарси дуюми мо ба охир мерасад. дарси навбатӣ дарси се мебошад. мо дар дарси сеюм бо тегҳо ошно мешавем. яъне бо тегҳо ошно мешавем. саломат бошед.
бо мо бимонед.